бетанаффус бо Зарнигори Рустам. азизони дил бори дигар дуруд мегӯем. Инак соати дуюми барномаи мо бо ҳунарпешаи маҳбуби тоҷик, сарояндае ки солҳои зиёд аллакай дар саҳнаи ҳунар қарор дорад, сарояндае ки соҳиби садои воқеан пурқудрат, марғуладор, сарояндае ки маҳбуби дилҳои мову шумо аст. Хуҷаста Мирзовалӣ, хуш омадед ба радиои Ҳамсадо. ташаккури зиёд Зарнигорҷон. Манам саломи худро ба ҳамаи шунавандагони радиои шумо мерасонам. Ташаккур барои таклиф. умедворам як барномае ки хуб мешавад. бале, мо низ ман хеле шодам аз оне ки имрӯз дар меҳмонӣ шуморо мебинем. бори дигар хуш омадед хуҷаста. Инак оғоз мекунем, чун ҳамешагӣ саволҳои ҷолиби мо барои шумо ва омода ҳастанд. Пеш аз он ки мо пешниҳод созем саволҳоро ба хуҷаста, шунавандагони азиз, ман хотиррасон мекунам рақамҳои иртиботи студияи радиои Ҳамсадо 38 30 944 аст. шумо метавонед ки ин лаҳза ба мо пайваст шавед. Инак оғоз мекунем. Хуҷаста, бузургтарин ифтихор дар ҳаёти шумо, бузургтарин ифтихор дар зиндагии шумо аз чист ва ё аз кист? Ифтихор? Бале, он чизе ки ё он касе ки ифтихор мекунед дар зиндагитон. Ифтихори ҳар як кас ин падару модараш аст. Бале. Ин сараввал. дуюмаш ифтихорам ҳамон, ман дар ҳамаи барномаҳоам такрор мекунам ки ҳамон рӯзе ки маро роҳбари давлат назар карда будану барои таҳсил равон карда буданд, ҳамон рӯз як рӯзи ифтихорӣ буду. ҳамин чиз ифтихори ман аст. ифтихори ман сарвари давлатам, ватанам, модарам, оилаам. бале, дуруст. Ин чизро ҳатто шунавандагони мо низ қайд мекунанд, мегӯянд бисёр таронаҳояшон бахшида ба ватан аст, бисёр Патриот ҳастам, ватандӯстанд мегӯянд. Бале, ин чизро бори дигар бо суханҳои худ тасдиқ кард хуҷаста. Аз лаҳзаи тақдирсоз дар эҷодиёти худ мегуфтед? ҳамон лаҳза буд. ҳамон лаҳза буд. Тақдирсоз ҳамон буд. То он лаҳза зиёд кӯшиш мекардам, суруд мехондам, эҷод мекардам, ҳамаш хуб буду, вале баъд аз ҳамон рӯз куллан зиндагӣ аваз шуд. Яъне сатҳи дигарро гирифт. Сатҳи дигарро гирифт. эҷодиёти шумо. Бале. беҳтарин. Кадом се китобро барои ҳар як нафар дар зиндагӣ барои мутолиа кардан шахсан худи шумо тавсия медодед? Куллиёти Саъдӣ, Шерози, Гулистону Бӯстон, ана Унсурмаолии Кайковус ва боз чӣ гӯям? Ман аз китобҳои тоҷикии худамон мегӯям. Баъд фикр мекунам ам Шоҳнома. Бале, шоҳ бале. асар аст. Ногуфта намонад ки нобаста аз оне ки ҳунарманд ҳастанд, зиёд бо эҷодиёт машғул ҳастанд, ба гӯем шеърият, ба сухан хеле таваҷҷӯҳи калон доранд хуҷаста. Ман ин чизро худ зиёд мушоҳида кардам. Бисёр нозукбин ҳастанд. Мо метавонем аз забони шумо мисраъҳои дӯстдоштаи шуморо аз ягон шоири маҳбуби тоҷик шунавем ин лаҳза? Чаро не? Як 4 мисра аз дӯстдоштатарин шоираи худам ин Гулрухсор Сафӣ аст. Кадом шеърашро хонам намедонам, шеъраш зиёд. Бале. Ягон ду байтияшро мехонам. хуб, воқеан шоираи бисёр маҳбуби тоҷик ки китобҳои хеле ва хеле пурмуҳтаворо ба доираи ҳаводорони худ пешниҳод намуданд ва ин гуна китобҳоро дар хонаи ҳунарманд ҳам пайдо кардан мумкин аст. Хеле зиёд аст бо дастнависи худашон. бо дастнавис. Ин як эътибор аст, як эътироф аст, як эҳтиром аст нисбати ҳунарманд. хуб, давом медиҳем. Бале, давом медиҳем. Бигӯ хуршедро бо маҳ надидӣ, шукӯҳи кӯҳро дар каҳ надидӣ, ту ки дер омадӣ то ман пиёда, ҷавонии маро дар раҳ надидӣ. беҳтарин, чӣ қадар пурмуҳтаво, гарчанд содда метобад, лекин чӣ қадар маънои бузург дар ин мисраъҳои кӯтоҳ аст. Аминам мисли Саъдӣ, Шерозӣ содда менавишт, вале маънии чуқур дошт.
ана бори дигар тасдиқи он аст ки шериат дӯст ҳаст бонӯи зебову хушсадои мо. айни замон ҳаст чизе ки дар зиндагии худ мехоҳед тағйир диҳед, дигар кунед? тағйир диҳам? бале. Не, ман фикр мекунам ҳамааш пай ҳам рафта истодааст. чизе шуд мешавад. агар барои тағйир додан бошад, аммо худаш ба мурури замон тағйир меёбад. ман ҳамон чӣ тавре ҳаст, ҳамон тавр зиндагӣ карда истодаам. беҳтарин. маслиҳати беҳтарин ки дар зиндагии шумо ба як натиҷаи муайян овард? маслиҳати нафаре ки шояд дар зиндагитон натиҷабахш буд? устодонам. ман дар дасти зиёд устодон таҳсил кардам. ман фикр мекунам шодравон Бурҳон Маҳмадқулов ва устод Адҳам Холиқов. аслан аз дастаи анамон бузургони соҳаи фарҳанг маданият ки маслиҳати онҳо дар зиндагитон натиҷа овард? бале, ҳар якташонро гӯш мекунам, гӯш кунаму истифода барам. беҳтарин. беёдона мегӯянд бузургон раҳнамоанд дар зиндагӣ. дар кадом ҷода касбу коре набошад. боре рафторе кардед ки хилофи, яъне бархилофи принсипҳои худи шумо бошад? хеле рафторҳо ман фикр мекунам ҳар рӯз мекунам. мешавад. зиндагӣ мегӯянд яъне ки муросо ҳастанд баъзан бо баъзе ҳолатҳо гузар карданам ҳаст. гоҳ вақт мешавад хато мекунӣ, гоҳ вақт мешавад. ман намедонам, ҳамин тавр аз зиндагӣ рафта истодааст равон. албатта инсон бехато нест ва фикр мекунем ин ҳам дуруст аст то ҷое, то гӯем як андозае. агар байни сароянда занҳо бонувон мусобиқаи пухтупаз доир мешуд, бо ки қувваозмоӣ мекардед хуҷаста? намедонам ростӣ. ман қувваозмоӣ нисбати пухтупаз бо ҳеҷ кас намекунам. барои чӣ? он қадар кадбоно ҳам нестам. мепазам якчанд хӯрокҳоро, дастам болаззат аст, вале ин хел гӯё ки тамоми хӯрокҳоро метавонам пухта, не. ҳастанд хӯрокҳое ки метавонам пухта, вале на ҳамаашро. дар зиндагии ҳаррӯза фармоиш медиҳед ё ки тайёр мекунанд? субҳонаҳоямро ҳама вақт худам тайёр мекунам. гоҳ вақт мешавад дар берун мехӯрам, гоҳ вақт мешавад хонаи модар меравам, гоҳ вақт мешавад худам агар хоҳишам пайдо шуд, завқам пайдо шуд вай мекунам. хӯроки беҳтарин аз дастони модар аст албатта. бале. хуб, рӯзи идеалӣ барои шумо кадом аст? шахсан барои шумо як рӯзи идеалии зиндагӣ яъне чӣ? яъне рӯзе ки шумо онро барои худ хушбахттарин ҳисоб мекунед. яке аз шояд рӯзҳои оддитарин бошад ки намедонам аз диди шумо. ҳар саҳаре ки ман аз хоб мехезам, мебинам ки ман зиндаам, нафас мекашам, ҳамон рӯз барои ман рӯзи хуш аст. ман медонам ки ман вақт дорам, ман метавонам зиндагӣ кунам, як коре кунам, кори хуб кунам, эҷод кунам. ҳар рӯз барои ман рӯзи хуб аст. ҳар рӯз рӯзи хуб аст. бигзор чунин бошад. нисбат ба танқидҳо ба шахсият ё гӯем кори эҷодии шумо, дар чунин ҳолатҳо шумо умуман посух медиҳед ё ки чӣ гуна рафтор мекунед? чун ҳунарманд ҳамеша пеши назари умма ҳаст. дар ин бора мегуфтед? ман кӯшиш мекунам. ҳар як инсон як ҳиссиёт дорад. ман медонам мешавад гоҳ вақте ки шояд одам дилаш зиқ мешавад, ман намедонам, лекин ман кӯшиш мекунам аҳамият надиҳам. он одамое ки хейт менависанду комментҳои бад мекунанд, ман фикр мекунам одамои бекор ҳастанд, ё ин ки одамое ҳастанд ки чӣ ғализие дар вуҷуди оно ҳаст. барое ки ман медонам ки ман худам ки серкор ҳастам, ҳеҷ вақт шишта таги акс ё ягон видео як кас коммент намекунам, барое ки ман ҳамин вақтро надорам, ё ки ҳамин шуурро надорам, ҳамин виҷдонро надорам. хеле одаморо ман ба худованд месупорам, ба виҷдони худашон аҳамият намедиҳам. беҳтарин кор аст. албатта чун то ҷое медонам, мешунавам, шунидаам, ҳунармандон вақте ки ягон видеонавор ё гӯем боз ягон чизи дигарро ба доираи шунавандагони худ дар саҳифаҳои иҷтимоӣ ҷойгир мекунанд, агар он танқид нагирад ё ки комментарияҳо, муҳоботҳо нагирад, ҳайрон мешаванд, мегӯянд шояд ягон чизе ҳаст ки онҳо бетараф шуданд. шумо аҳамият диҳед
худоро шукр дар амин сайтҳои иҷтимоӣ ман ҳаст танқид гоҳ вале кам аст. пок намекунед? Не, чӣ пок кунам? танқидҳое ҳастанд ки ба симои одам вай мекунанд, ба ягон кори дигар. Барои ки ман ягон кори ғайри чиз намекунам. ҳама вақт либосам маҳкам аст. кӯшиш мекунам аз анъанаву либосҳои миллии худамон зиёдтар пӯшам. бояд қайд кунем ки имрӯз низ дар студияи мо бонуи ҳунар бо либоси зебои тоҷикона ҳозир шуданд. дар ҳақиқат зебоанда аст, дар ҳақиқат дигаргун дар назар метобад. мо хушҳолем ки шуморо имрӯз тоҷикона мебинем. дар аксам ҳатто воқеан ватандӯст аст. тарроҳам ва дизайнерам Хуршед Сатторов ҳамон ҳама вақт чӣ мекунад, ин либосро пӯш, ин либосро напӯш, тоҷикӣ маслиҳат мегиред. бале зиёд инчунин дида мешавад дар клипҳои шумо ки аз эҷодиёти ин тарроҳ либосҳо интихоб мекунед. ҳама вақт ман ҳамин 12 соле ки бо он кас дӯстам, ҳама вақт аз корҳои ҳамон кас ман истифода мебарам. либосҳоямро ҳамон кас тарроҳӣ мекунад. беҳтарин. хуб, азизони дил, хуҷаста Мирзовалӣ дар барномаи Бетанаффусанд. Як таронае гӯш мекунем аз бонуи ҳунар ва пас аз он мо бармегардем. мавҷи 94.4 FM-ро пайгир бошед. ба мо пайваст шавед. 38 30 944. Бетанаффус бо Зарнигори Рустам. як нафар дар шабакаи иҷтимоӣ пурсида истоданд ки таронаи нав дар шакли дуэт ҳамроҳи Мадина Акназарова дар нақша доред не ё кай мебарояд? ҳолу ростӣ не, дар нақша нест. дар нақша бо нест. дигар ҳунармандон ҳаст, мешавад ба наздики беҳтарин навгони пауза пауза меган, чӣ меган? таваққуфи як муайян. бале, таваққуф. интизор бошед. дар насиб бошад месароем боз. албатта интизор бошед боз таронаҳои навро аз эҷодиёти хуҷаста. мо бошем пешниҳод месӯзем саволҳое ки инҷо шумо низ равон карда истодааст. хуҷаста мегуфтед ки он чист ки шумо бе он як рӯз ҳам наметавонед? он чӣ бошед? чиз? бале, ғазо. албатта фикр мекунам ин муқаррарист, лекин чизе ки ба ғайр аз ғизо бошад. намедонам, чизе ки бе телефон метавонед? не, наметавонам. бе интернет наметавонам. будааст ку бе чӣ қадар интернет зиёд наметавонам, бе телефон наметавонам. наметавонед. воситаи асосӣ дар алоқа будан. бале, тасаввур кунед ба ҷое рафтед ки амин будам, дар ин телефон ҳолатҳо ҳам будам. чӣ гуна пас сар шуд? барои шумо мушкил буд? агар ки одамо зиёд бошанд кӯшиш мекунам суҳбат кунам, вале дил дар тапиш аст ки чӣ шуд дар оҷа, ки навишт, ки занг зад, чӣ гап шуд. бале, одам ҳолатҳо мешавад ман аз ягон раҳои дурдаст меравам ки дар он ҷо алоқа нест, баъд маҷбур мешавӣ бе телефон бошӣ, бе интернет бошӣ. бале, дарк кардан мумкин. дархост мекунанд, мегӯянд ки суруди чашми хуморро камтар бошад, зинда месароидед. аслан бояд бигӯем ки ҳама ҳунарманде ки ба барномаи мустақим ташриф меоранд, албатта иҷроиши зинда ҳаст ва фикр мекунам аз хуҷаста низ имрӯз хоҳед шунид. ҳамон суруди чашми хуморӣ. бале, алло чашми хуморӣ, бубин рӯи нигорӣ, алло чашми хуморӣ, бубин рӯи нигорӣ, манам ошиқи зорӣ, шудам дар интизорӣ, манам ошиқи зорӣ, шудам дар интизорӣ. ана ин буд як таронаи беҳтарин ки мувофиқи дархости шумо садо дод. садоятон хаста набошад. хуҷаста беҳтарин буд. ба ҳар ҳол як таъссуроти хеле дигар аҷиб дорад садои зинда. як эҳсоси дигар мебахшад. кадом рангҳо аст ки шумо дӯст медоред дар зиндагӣ? сиёҳро дӯст медоред? бисёр истифода мебаред? бисёр истифода. тамоми гардеробам як 90% сиёҳ, ранги сиёҳ аст. барои хонаам модарамам фақат мегӯяд ягон чизи ранга пӯш. дақиқа кӯшиш мекунам кабуд, сурх, хеле кам ранга бошад. зиёдтар сиёҳ мепӯшам. фикр кардед боре ки барои чи ин рангро шумо дӯст медоред? ман фикр мекунам ранги узр забони тоҷикӣ намешавад, элегантный цвет. ранги бисёр фикр мекунам ки ба ҳама мезебад. шукӯҳу шаомати хос мебахшад.
ба фикри ман астем. ранги мегӯянд бо шаҳомат дар назари ман ҳамин тавр метобад. беҳтарин ранги сиёҳ. хуб, душвортарин қароре ки замони шумо дар зиндагии худ қабул кардед. Аслан зиндагӣ ин аст, интихобҳо вобастаи калон дорад. Мо ҳамеша чизеро интихоб кунем бояд ва ҳамин гуна интихобҳо баъзан хеле душвор ҳастанд. ҳамин гуна қарори душворе ки як замони шумо қабул карда будед, дар хотир доред? ростӣ дар хотир надорам, вале байни зиндагии шахсиву байни эҷодиёт худро ду тараф кардан хеле душвор аст, мушкил аст. мушкил аст. Бале. метавонед бигӯед ки барои махсусан зан дар муқоиса бо мард, барои зан сароянда ҷиҳатҳои мусбӣ ё манфии ин касб дар чи аст? ҳунар ин як чизи волотарин аст, санъат як чизи волотарин аст. Чӣ ҷои манфӣ медошта бошад? Ин аз тасаввуроти он шахсоне ки ҳамин чизро нигоҳ мекунанд. Ман намедонам. Ман дар ватани озод таваллуд шудам. Ман фарзанди истиқлолиятам. Барои ҳамин намефаҳмам ин чизро. Ман фикр мекунам одам бояд эҷод кунад, зан кор кунад, эҷод кунад дар баробари мард. Бале, ягон фарқият ман намебинам. Ман намегӯям ки ман феминистка ҳастам, вале ягон фарқият мушкил нест, хуб аст барои шумо. метавонед бо 5 калима шахсияти худро шарҳ дода бошед ё мушкил аст? хуб мешавад ки ҷониби муқобил шахсияти манро гӯяд. Ман чӣ тавр дар бораи аз шахсияти фаҳмиши худи худам? шумо чӣ? мегӯянд дили ки нозук, дили нозук, хеле самимиам. ин чиз ҷояш эҳсос мешавад мешавад. сахтгиред? сахтгирам ҳастам. кам кам танбалам ҳастам, хоболуд ҳастам. ман ҳам дӯст медорам. барое ки хаста мешавем. бале, бале. анам ин гуна як бонуи самимӣ, ростқавл, нозукдил ва баъзан боз сахтгиранд меҳмони мо хуҷаста мирзовалӣ. аз он суҳбати мо идома дорад ва бозам пешниҳоди саволҳоро ба бону давом медиҳем. буд замоне ки ба анҷоми ягон кор, ягон амал ҷуръат карда натавонистед? мешавад ин хеле ҳолатҳо ҳам буданд, вале дар ёдам нест кадом ҳолат буд, чӣ буд, лекин мешавад гоҳ вақт ҷуръат намекунам ягон корро кунам. ҷуръат намекунам ягон кореро кунам ки амон корро карда набудам. мисол дар бораи либос нав аст барои шумо? чизи экстравагант намегӯям. Ман наметавонам. Наметавонам. Каме метарсам. метарсед. хуб, тарсам хуб аст. мегӯянд аслан аз одамони тарс ки аз ҳеҷ чиз наметарсанд. барои ҳамин фикр мекунам ин як хусусият, хислати хуби инсонӣ ҳам ҳаст дар инсон. шояд. бале, инро мо қадр мекунем. агар имкони гузаштаро тағйир додан мебуд, ягон чизро тағйир медодед? имконаш нест. агар мебуд чӣ? нест. калимаи агар убол аст. нест. бонуи қашанги, бисёр закӣ. аз кадом одати худ мехоҳед даст кашед? ҳаст аслан ҳамин гуна одат ки мехоҳед ки даст кашед, шояд ягон сабукие орад ба зиндагии шумо? аз хоб масалан? не, аз хоб даст кашида намешавад, барои ки хаста мешавӣ. ҳаваям ман истироҳат бояд дошта режими бошӣ. хобӣ дорам. Реҷа. 7-8 соат хоб мерам, реҷа аст. намедонам. хай агар ба мурури замон ягон чизаш барои ман, агар барои зиндагиам душворӣ биёрад, хай аваз мекунем. айни ҳол ҳамаш рост рафта истодааст. беҳтарин аст. бигзор чунин бошад. агар зиндагии шумо китоб мебуд, чӣ ном мекардед? намедонам. рангин аст? рангин аст. оли зиндагии ман бисёр чизоро бояд пасисар кунам. боз як 10 сол дигар агар худованд умрам диҳад зиндагӣ кунам, баъд ном мемонам зиндагиамро. фикр мекунед? фикр мекунам, агар худованд бароям умр диҳад. албатта таманно дорем ки солҳои сол бошед рӯи саҳнаи тоҷик, номбардори халқу миллат бошед. мо албатта тарафдори муваффақияту дастовардҳои нави эҷодии шумоем. ва боз як кадом намуди либос барои шумо дар зиндагии ҳаррӯза ба роҳат ва қулай аст дар истифода? либосе ки
матоаш матои хуб бошад, шинам бошад, кушод бошад, танг набошад. این خیلی لباسا این فرق ندارد لباس اروپایی است یا اینکه لباس ملی، لیکن لباسی محکم باشد که اگر یک اونجاش خوبی باشد خود رو کمی چی میگن دیسکامفورت ناراحت حس میکنم خود رو. از لباسی ورزشی بسیار استفاده میبرید یا کلاسیکی؟ من فکر لباسی که راحت است، کلاسیکی رو در جاهایی که لازم است همونجا میپوشم برای که راحت نیست با لباسای کلاسیک. بله درک میکنم. لباسی راحت پوشم، فرق ندارد یک کرتا ازاری تاجیکی است یا یگان لباسی اروپایی آزاد. درخواست میکنند ترانه از من رنجیده کمی زنده میسرایدید. آسیر موندن کسروده زنده میگویند. زنده میگویند. بله. از من رنجیده همین سروده کی بود یا که با مدینه خونده هم؟ فکرم با مدینه خونده رو میگویند اونا. از من رنجیده ای ماهی عالم سوزی من عزیزم جان جان از ما گناه چی دیده ای رنجیده ای عزیزم جان جان از ما گناه چی دیده ای بیا که بریم چمن جان جان تو گل بچین من یاسمن تو گل بچین بده با من عزیزم جان جان از ما گناه چی دیده ای. زنده باشید، صدایتون خسته نباشد. احساس می شود همون یک حسیاتی بلندی که شما از دل به دل شنونده می رسانید. شاید. و از اون یک ترانه گوش میکنیم از بانو خجسته میرزاولی و پس از چند لحظه باز برمیگردیم پیگیری برنامه بتنفس باشید. بتنفس با زرنگاری رستم. عزیزان دل ادامه دارد برنامه ما با نام بتنفس با بانوی هنر خجسته میرزاولی. باری دیگر قدم های شما نوری دیده توی سر خوش آمدید. باری دیگر از دیدارتون خیلی خرسند خوشحال هستیم و همچنین سوال ها پیشنهاد شدن در صفحه تلگرام با ما نوشتند. یک نفر برادری عزیز میگویند خجسته به غیر از سرایندگی دارد یگان مشغولیتی دوست داشته. مشغولیت دوست داشته که بیرون از میگویند فعالیت ایجادیشون؟ نه خیلی کم گاه سپورت ورزش اوایم اگر وقتم شد. مشغولیت دوست داشتم اگر بیکار باشم در خانه کینو تماشا کنم، فیلم. در همه جا خوب در خانه بهترین میگویند، یعنی وقت خالگی رو در استراحت خانگی اتاق خوابیمو در خود و با دنیای خود و در دنیای خود. بله با گربچه هم معروف ترین از در شبکه اجتماعی. تیتی جان. عجیب. حیوانات رو دوست می‌دارید؟ باور کنید اگر من اوچم برای میگوید که وای کن حولی گرفتی کراکودیلم بیار. برای چی؟ خیلی نمیدونم. همین در راه رو هم حیوانا رو میبینم. من یکونجا اگر بینم سگ ایستاده است من میکنم میرم مغازه خوراک میگیرم میدیم بعد آرام نمیشم اگر این کارو نکنم. چقدر این از دریادلی خجسته، از مهربانی، از رحمدلی است. این بیهوده نیست. میگویند در زبان موکی پیچین که یعنی اونقدر دوست میدارند حیوانات رو که میتونن حتی با همون کراکودیل هم آدم رو از همون خصلتش میشود شناخته چی طور او با حیوان رفت آمد میکنند، رفتار دارد، معامله میکنند. بله. من برای هیچ وقت شخصیت رو نمیفهمم. گاه وقت در سایت های اجتماعی میبینی که حیوانا رو یگان چی میکنند، اذیت میدهند. من خیلی آدم رو نمیفهمم. خیلی آدم برای من آدم نیستند. میگن که گربه تو اندازه زیادی عصبانیت است، یعنی آنتی استرس میگن. شما با این فکر روزی هستید؟ روزی هستم. بله. روزی هستید. عجیب. بله. بگذار باشد در زندگی ما همه گویم با هم اهلانه زندگی کنند. بله. ادامه میدیم. بسیار سوالی عجیب روان کردن. میگن تحفه جالب ترین و غیر عادی که از مخلصتون بود. گفته میتونید کدوم است از مخلصتون؟ نمیدونم. تحفه هم قضیه بسیار تماشا گویم.
дар хотир доред шояд ягон чизи гӯем он қадар чӣ набуд ночиз буду лекин аҷиб буд барои шумо ҳамин байни ҳамин қадар соле ки ман тӯҳфа мегирам аз дӯстон ду бор шуда буд ки ман чашмам гирён шуда буд вақте ки кулиёти нопайдои Гулрухсор Сафиро бароям бахтовари Ҷамшед тӯҳфа карда буд дар зодрӯзам ҳамон вақт ман гириста будам ва боз як бори дигар як дӯст дорам ҳунарпеша аст дар театр кор мекунад вақте ки бароям рубоби бадахшӣ тӯҳфа карда буд ин як тӯҳфае аст ки ҳамин вақтам эҳсосотӣ шуда будам тӯҳфое ки воқеан боқӣ мемонад чизе ки бароям азиз аст китоб аз ин фаҳмидам мумкин ки метавонед минбаъд ба хуҷаста китоб пешниҳод кунед не ҳамаи китобам намесад вай ҳамун куллиёт ҳамун китоба ман ҷустуҷӯ мекардам он бароям пайдо кард барои ҳамин беҳтарин тӯҳфа он вақт бо устод Гулрухсор шинос набудам барои ҳамин ба фикратон инсон дар зиндагӣ ақаллан як маротиба чӣ коре ҳаст ки анҷом диҳад дарахт шинонад дарахт шинондед дар хурдӣ зиёд мо ҳавли калон доштем ниҳол зиёд мешинондем дарахтам шинондам ҳамаи кори кишту заминро ман кардам то побелу то чӣ мегӯянд мо бо забони деҳотӣ хушова мегӯем ин корро ҳархел сабзавот мекоридем мечиндем духтари ҳама кора аз ҳамаи чӣ бохабар ҳастам бале беҳтарин аст дар танур нон пухта метавонед не барои чӣ хамир фурсат карда нашуда буд мо нонҳоро дар он чизои электронӣ мепухтем барқӣ хамир карда метавонам вале дар танур накардам лекин ин корро ёд гирифтам дар кор ҳатман мехоҳед ёд гиред мехоҳам нею ёд гиред хубтар ёд гирам хубтар аҷиб хуб дар кӯдакӣ киро дӯст медоштед буд масалан замоне ки кӯдак будед лекин ҳолоҳан дар хотиратон ҳаст ки ин одамои ки дар гирду атрофам буданд вале ё ки не умуман аз хурдӣ гӯшро дӯст медорам аз ҳунармандон гӯш мекунед то ба имрӯз нотакрор аст воқеан гугуш чун эҷодиёти он дар тамоми дунё эътироф мешавад соҳиби садои бузург он чист ки фаромӯш кардан мехоҳед бигзорд ба ин суол ман ҷавоб надиҳам мушкил аст мушкилам несту намехоҳам қадр мекунем албатта хоҳиши шумо ҳастин мо қадр мекунем ба ҳар савол шумо метавонед ки ҷавоб диҳед ё ки не саволе ки мухлисон бисёртару бисёртар дар шояд шабакаҳои иҷтимоӣ ба шумо медиҳанд ман мушоҳида мекунам ки шумо дар он ҷо гоҳ-гоҳ баъзан зуд ҳамсӯҳбат мешавед бо доираи ҳаводорони худ ва гуфтугӯ доред мустақиман саволе аз ҳама бисёре ки аз ҷониби онҳо барои шумо дода мешавад кай оиладор мешавӣ ҳамин аст суоли зиёдтар намедонам барои чӣ ба одамон зиндагии шахсии як кас ин қадар шавқовар аст вале зиёд одамон мегӯянд вақте ки ту дар сайтҳои иҷтимоӣ машҳур шудӣ худат ки машҳур шудӣ бояд зиндагиятро лекин ман фикр мекунам барои чӣ мегӯянд шахсӣ бояд ам зиндагии шахсӣ бимонад бале ба фикри шумо албатта розӣ ҳастем ҳар чизе ки вобаста ба пеши гаптон агар зиндагиам шавад оилаам шавад фарзандам шавад ман фикр мекунам ки хуб кӯшиш кардан дар кор ки дар сайтҳои иҷтимоӣ ҳамин чизҳоро намонӣ камтар бимонӣ хушбахти оромиро дӯст медорад ман ҳамин чизро боварӣ дорам вале маҷбур нестӣ ки ин чизро ба мардум нишон диҳӣ муҳим худат хушбахт бошӣ муҳим эҳсоси худат аст дар ҳақиқат ҳаст чизое ки пушти парда буданаш беҳтар аст беҳтарин аст як вазъияти ғайри чашм дошт як вазъияти шояд ноқулай шояд хандовар ки дар тӯй рӯй дод ё ки дар саҳнаи консерти калон мегӯянд дар ҳаёти эҷодии ҳунарманд ин гуна ҳолатҳо зиёд мешавад дар шумо ҳам ба назар расидааст ки хандовар буд ё ғайри чашм дошт буд лекин аз ин ҳолат шумо баромада тавонистед ҳар як рӯзе ки мо бо тимамон бо гурӯҳамон
ягон ҷо меравем, амон рӯз рӯзи хандовар аст. Намедонам, аз ин ҳолатҳо ҳар вақт мешавад. Намедонам кадомаш ягона. хуб, идома дорад суҳбати мо азизони дил. Ташаккур мегӯям барои ирсоли саволҳои худ дар саҳифаи Telegram. Ёдовар мешавам бори дигар рақамҳои иртиботӣ 38 30 0944 аст ва мо як таронаи дигар гӯш мекунем аз Бону Хуҷаста ва баъд аз он буз бармегардем. Фаромӯш насозед, расо то соати 14 бетанаффус бо шумоем дар мавҷи 194 FM. бетанаффус бо Зарнигори Рустам. азизони дил, идома дорад барномаи мо бо номи Бетанаффус аз мавҷи радиои 194 FM ва меҳмони имрӯзаи мо ҳастанд. бори дигар ба ҳамаи онҳое ки нав пайваст шудед хотиррасон мекунам. ҳунарпешаи хушсадои тоҷик Хуҷаста Мирзовалӣ, бори дигар хуш омадед. зинда бошед. инак як савол пешниҳод карданд. мегӯянд Хуҷаста аз кадом аст намуди таом ки бидуни рад кардан тановул карда метавонанд? Кадом таом? Бидуни рад? Бале. Картошка бирён бо тухм. Дӯст медоред? Беҳад дӯст медорам. Ман бояд рад кунам? Бояд дӯст надошта бошам? Не. Дӯст дошта бошам. Албатта. Гӯштхӯр нестам. Тухмро дӯст медорам. Тухмро дӯст медоред? Картошка бо тухм. ба фикрам хеле хуб сарфаҳм мераванд Бону. зарар дорад охи. баръакс аз рӯи нишондодҳои тиббиам тухм дорои сафедаи зиёд аст ки барои қувват. Картошка неку. шумо бисёр истеъмол мекунед? мешавад як моҳ чӣ мекунам, парҳез мекунам, як моҳ каме лоғар мешавам, боз яке худамро сар медиҳам, боз амон хӯрокҳо ғазоҳои бомазза мехоҳам бихӯрам, боз амон ҷои худашро мегирад. мушкил аст даст кашидан. Мушкил. инак боз дар ин ҷо аз мо мепурсанд, мегӯянд ки агар бо хуҷастаи хурдсол дучор мешудед, чӣ мегуфтед барояш? қавӣ бош, зиндагӣ бисёр пастию баландӣ дорад. Худро дастҳоятро поён нафарор. Не опускай руки. таслими мушкилиҳо нашав. Бале. таслими мушкилиҳо нашав. мегӯянд айни замон бештар бо кадом оҳангсоз ва шоирон дар эҷоди тарона ҳамкорӣ мекунед? ҳама вақт бо ҳар оҳангсозон, бо ҳар шоирон. бо Орзуи Соев, аз шоирҳои классик мехонам. ман ба наздикӣ аз як шеъри Гулрухсор Сафӣ истифода бурдем. аморо ба наздикӣ оҳангаш сохтааст. бояд видеоклипашро сабт кунем. тарона интизор шавем. бале, тарона зиёд аст. як 3-4 тарона то охири сол ҳатман мешавад. оҳо, беҳтарин. ана ин навгонӣ ба фикрам хеле ҷолиб аст барои ҳаводорони эҷодиёти Бонуи ҳунар Хуҷаста. мо низ хурсандем, интизор мешавем. ва кадом савол аст ки шумо мехоҳед ба он ҷавоб гуфтан, лекин ҳамон саволро то ба ҳол дар ҷое ба шумо пешниҳод накарданд? надонам. намедонам. ҳаст сухани диле, чизе ки мехостед ба он ҷавоб гӯед, лекин набуд ба ҳамин савол? рости намедонам. намедонам. худро хушбахт меҳисобед? бале. беҳтарин. ва боз як саволи дигар дар ин ҷо расидааст. мегӯянд Хуҷаста дар чанд кишвари дунё то ба имрӯз будед? ба фикрам 21. 21? ба фикрам бале. ман дорам. рӯйхати кишварҳоро доред? ҳозир ман мегӯям. аҷоиб. Странне. ва медонед чӣ муҳимаш? 19. барои ман ин ғайри чашм дошт буд дар ҳақиқат. 19 кишвари дунё будед. мегӯянд ки ҷаҳонгардӣ нигоҳ, тасаввурот, нигоҳи инсонро ман ба зиндагӣ тағйир медиҳад. ин ба ин чиз розӣ ҳастед шумо? бале, розиам. номбар кунам дар кадом кишвар? марамад. аз Осиёи Миёна сар мекунем. Қирғизистон, Қазоқистон, Узбекистон, Москов, Беларусия, Арманистон, Озарбойҷан, Гурҷистон, Куриё, Китай, Қатар, Кувейт, Дубай, Мальдивские острова, Ҷерманӣ, Италия, Турсия, Туркманистон ва
япония ҷопон дар ҳама ин кишварҳо будед? будам. Дар гоҳ кишварҳош чанд бори. ин ин дар сафарҳо 31 соли умрам. ман фикр мекунам ягон давлат намемонад дар оянда. ҳамаш миннатдорӣ аз ҳунарам ва бисёри сафарҳо аз тарафи давлатамон мешавад. сафарҳои расмии корӣ буданд барои расмии шумо? корӣ ҳамаш зиёдаш ман фикр мекунам дар 2-3 давлаташ ман истироҳат рафтам, дигараш ҳамаш сафарҳои корӣ буд. ана барои чӣ бозам бо муҳаббат дӯст медоред касби худро? бе мусиқӣ ман фикр мекунам дар бо рагу устухон ҳунарманд ҳастам. бе мусиқӣ умуман зиндагиамро тасаввур кардан наметавонам. вақте дар хона ҳастед кист нафаре ки ҷудояшро бисёр гӯш мекунед аз тоҷикон ҳастанд? хонум нигинаро гӯш мекунам, давлатманд хол, акназар аловатов, кеста зиёдан ҳунармандоро гӯш мекунам. гӯш мекунед? бале бале. беҳтарин. ҷавоно ҳам зиёдан. ҷавоно ҳам аз хориҷо ки? хориҷо яъне эрон ё Давлатҳои- меравем тарафҳои аврупо. бале. риана, бионс, селин дион. аз русо нағз мебинам меладзе, григорий лепс, стас михайлов, сафира тару, ирина аллегрова. беҳтарин. гуфтед ки забони ӯзбекиро медонед. боз кадом забонҳо ҳаст ки шумо медонеду дигарҳо хабар надоранд? ӯзбекӣ медонам. русӣ ба фикрам албатта. русӣ мактаби русӣ хондам. Хуб. забони тоҷикӣ, форсӣ дариро менависам, балад ҳастам, равон мехонам. оҳо ин забони кам англисӣ кам итолиёвӣ чун кам. мехоҳам забони испаниро ёд гирам. барои чӣ Дар мақсад? ҳамин Испанӣ забони хушрӯ аст. забони зебо аст. як актерро актер як оила аст дар хавьер бо он хонумаш аз ёдам рафт. дар ёдам расид мегӯям то на. онҳо сабаб шуданд ки на танҳо онҳо филмҳояшон мехоҳед дар шакли аслӣ фаҳмед. ҳамин забон баром писанд аст. аҷоиб буд. кӯшиш ҳаст дар ҳақиқат барои омӯхтан? курсҳояшро пайдо кунам. беҳтарин. педагог омӯзгор омӯзгор меҷӯед. ҷоям, бале. боз як саволи дигар мегӯянд ки нақшаҳои шумо барои ояндаи наздик? ояндаи наздик консерти хешро бо тариқи зинда бо оркестри симфонияи давлатӣ назди дастгоҳи президент ки он ҷо ман кору фаъолият мекунам, консерт иҷро кунам. кӯшиш мекунем охари сол мо саҳм гузошта истодаем бо тимамон ва сурудҳои нав модар шудан. аз ҳама нақшаи асосӣ ба фикрам барои ҳар бону новобаста аст касбу кору ман фаъолияташ. фикр мекунам вақташ расидааст. бале мо низ таманно мекунем ки шумо ба орзуҳои худ бирасед, иншоаллоҳ минбаъд бирасед. иншоаллоҳ. ва боз як саволи дигар ки мепурсанд инҷо аз шумо мегӯянд хуҷаста аз ҳама қиматтарин клипи шумо ин кадом суруд кадом тарона буд? қиматтарин бале ҳамҷода ҳамҷода. як агар бибинанд дар ютуб ҳаст. метавонед бигӯед чанд қадар сарф шудааст? ягон таги шарт аст гуфтан ихтиёр дар дасти шумост. таги 15-20 ҳазор сомон. 15-20 ҳазор. албатта ва мегӯянд муваффақият ин чи аст дар ҷодаи санъат? ин бахт аст ё ки меҳнат аз болои худ? меҳнат аз болои худ. зиёд меҳнат мекунед? аввал меҳнат мекунем баъд хушбахт мешавем. яъне санъат бисёртар меҳнатро талаб мекунад? бисёртар не меҳнатро танҳо меҳнатро талаб мекунад. зинда сароидан машқҳои шумо дар куҷо мегузарад? дар консерваторияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон. дар он ҷо фақат? дар он ҷо мо дар зери заминаш вай дорем, студио дорем бо тимам ҳамонҷо. тамрингоҳи шумост? тамрингоҳи мост, бале. беҳтарин. хуб, ана ҳамин ҷо саволҳо ба охир мерасанд. аллакай соатам 13:58 дақиқаро бале бале мегӯянд ки вақтҳои охир ба суръати кайҳонӣ мегузарад, вақт ниҳоят зуд мегузарад. манам эҳсос кардам то 25 солагиам фикр мекардам ин қадар вақт на то 20 солагиам 25 солагиам, лекин як қафоро нигоҳ мекунам, як хал мекунам 2 рӯз пеш 20 сола будам.
вақт хеле тез мегузарад. Барои ҳамин вақтро кӯшиш кардан дар кор беҳуда сарф кардан лозим нест. бо самар истифода бурдан. Самар истифода. хуҷаста бори дигар ман шуморо хушомадед мегӯям. Ташаккури зиёд аз таваҷҷӯҳ, аз вақт, аз оне ки ба ин ҷо ташриф овардед. аз номи кулли ҳайати эҷодии радиои ҳамсадо барои шумо дар ҳам зиндагӣ, хушбахтӣ, сиҳатии комил ва дар ҷодаи эҷодиёт бошад, дастовард, қуллаҳои нави эҷодиро фатҳ кардан. ба шумо орзу мекунем. таманниёти шумо ба мухлисонатон ва шунавандагони радиои ҳамсадо. ман ба тамоми мардуми сарбаланди тоҷикам тамоми хушиёи зиндагиро таманно дорам. бигзор хуш бошанд, дар ободии ватан саҳми худро бигузоранд, бигзор дар хонадони онҳо ҳама вақт хушиву хурсандӣ бошад ва мисли хуҷаста бимонед мардум. мардуми азизам, дар ҳақиқат хуҷаста бимонед. зинда бошед. хуҷаста хушомадед бори дигар. азизони дил, дар ҳамин ҷо фурсати барои барномаи бетанаффус ҷудо карда шуда ба охир мерасад. давоми ин муддат бо шумо будам ман Зарнигорӣ Рустам ва ҳамчунин ҳунарманди писандидаи шумо хуҷаста Мирзовалӣ. хайр мегӯем то пагоҳи дигар дар амони худо бошед. пайгири барномаи мо ҳама рӯза соати 12 то 14 бошед дар мавҷи 94.4 FM. бо мо бимонед азизони дил. бетанаффус бо Зарнигорӣ Рустам.